380,000 сомонӣ сехонага масоати 70 квадрат дар шаҳри Душанбе дӯстон. хеле нархҳо редка мешавад. мо дар бораш маълумот метем, далчи ҳамроҳи соҳибхона масъя кунед. Квартираи фурӯшӣ дар этажи сеюм, доми сеэтажа, Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Чимтепа. сехонага масоати 70 квадрат 380,000 сомон. об свети доимӣ, хонаҳо падабои тайёр, документҳои 100%, маршрути 41 ва автобуси 27 қарибии хонада мегзарад. Магазин, аптека, масҷид, мактаб ҳамаш қарибай. хонара арзон мондем, ки савдо шававу камбудӣ ҳал шавад. бачакҳои Telegram, Instagram, TikTok ҳамин хона арзанда ба ҳамин нарх ҳастанд ё ки нестай? ман шуморо савол дурестам, комментарияра ҷад мекунам. баъдан WhatsApp ма дар поён буромад. чизе ки дорем роӣ кунед. Савдо ТВ дар хизмати шумо. канали ютуби мо Савдо ТВ гузарен тамошо кунед. оиди хона 380,000 арзанда ҳаст ё ин ки нестай? Комментария кунед бачаҳо.